Тамошобинони азиз, нигоҳ кунед, чӣ қадр шовки хушрӯ. Диде, санги минус плюс кати тигр 200 сомон як либосшай, 190 сомон як либосш. Тамошобинон, бинед, чӣ хушрӯ, 190 сомон як либосш, тигр шовкай, диде, дубайский шовк, полоска дора. Баъд ҳаст ай инаи, иш чи материалай, инаи сесанга 150 сомон. Инаи сесанга тигр чи материала? Доинг, тиграки хушрӯ, 150 сомон. Ай дигар рангшам омада будай, мо успеть накардем. Гуфти гапо, э, ина будай, ина. Хулоса, якташ, диде, якташ светлый, якташ тёмный. Ҳамино 150 сомонӣ сесангоҳош. Баъд иҷада бо ҳаста азанаи намуд 200 сомон, дубайский, аҷоиб фасонак, 200 сомонӣ. Айнаи ҳастай 200 сомон як либосаш. Анаи пёрышки 200 сомон як либосаш, сангоям хеле трепирекати. Бабочка 200 сомон шудагиай, дубайский хушрӯ. Ана баъд аи ҳастай 200 сомон, касе мегира, бо арзон мешава. Ишамамхе 200, 200, диде, новинкуҳо. Баъд ана ё ҳастай и, медонед, жатка баринай, агар дар хотир дошта бошед, паплинои жатка биромадагӣ буд, бози бо биромадай, 220 сомонай, ду ранг дора, 220 сомонӣ. Ана баъд доингода нусхода ами сангои тирепире омадагиай, ино нархошон 190 сомонӣ, мулоим, беҳад мада доинг махлай, хушрувай доинг. Ана иношам ҳамахе, ё дубайскиян, дута ранг дора, ино 190 сомон. Хулоса, инами новинкуҳо, кӯшиш кардам нархоша фаҳмонамтона. Агар дар кор боша, нависед, доставкаш ҳастай.